ҷомеаи Тоҷикистон ба донистани дороии соҳибмансабон наздиктар шудааст. Қарор аст то 2 соли дигар эъломияи дороиҳои хизматчиёни давлатӣ пешниҳоди ҷомеа гардад. Ҷумъа Давлатов, раиси Оҷонсии хидмати давлатӣ, ин мавзӯъро дар посух ба суоли хабарнигори Озодӣ чунин шарҳ дод. Дар соли 2023 дар назди агентии хизмати давлатӣ гурӯҳи кории байни идоравӣ аз ҳисоби мутахассисони бо ҷалби мутахассисони дигар вазорату идораҳо ташкил карда шуд. Масъала ҳаматарафа омӯхта шуда истодааст, идома дорад омӯзиши масъала ва аз натиҷаи ҳоло дар сатҳи хизматӣ қарор дорад ва дар ҳолате ки лоиҳаҳо омода мешаванд, ҳатман шумо ва ҳамаи воситаҳои ахбори омма ва радиои Озодии муҳтарам ҳам огоҳ мешаванд. раиси Оҷонсии хидмати давлатӣ таъкид кард ки масъала таҳти назорати ниҳодаш қарор дорад. гуфта мешавад, расонае кардани эъломияи дороии хидматчиёни давлатӣ як талаби созмонҳои байнулмилалии молиявӣ аст. вай пештар гуфта буд ки ҷомеа ба донистани ин дороиҳо омода нест. як пурсиши кӯтоҳи мо ин натиҷаро дод. бой мега ки ман амха чиз дорам, ин ягон инсон мега, ягон кас намега духтарҷон ин гапа. мансабдоро бо тамоман намеган ин гапа. вале шумо мехоҳед ки донед ки чӣ дорам? аки бейна мо медонем ки ино чӣ доранд духтарҷон. ин мадда на фоида дора на залал. фаҳмамам фоидам нест, нафаҳмамам ҳеч. вале таҳлилгарон мегӯянд ки фарқ дорад, зеро ин як роҳи таъмини шаффофият ва мубориза бо фасод аст. Шокирҷон Ҳакимов, ҳуқуқдони тоҷик, гуфт ин шарте аст ки чанд соли охир аз ҷониби ниҳодҳои байнулмилалӣ низ ба раҳбарияти сиёсии Тоҷикистон пешниҳод мешавад. Ин ҳамчун стратегия ва шарти дастгириву ҷалби сармояи хориҷӣ ва густариши робита аст. Ба қавли ӯ, ин чиз бинобар набудани иродаи сиёсӣ татбиқ намешавад. ин аз камтар будани шаффофияти давлат ва аз таҳти назорати парлумонӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ дур будани хизматчии давлатӣ низ шудааст. бидуни шак кори бисёреро анҷом надода исбот кардани мо мумкин ки маҷмӯи даромади хизматчии давлатӣ ба воқеияти зиндагии вай мувофиқат намекунад. дар Тоҷикистон бештар аз 19 000 хидматчии давлатӣ кор мекунанд. ба гуфтаи масъулони Оҷонсии хидмати давлатии Тоҷикистон, мансабдороне ки дар эъломия дороиҳои худро пурра нишон намедиҳанд, ҷазои маъмурӣ хоҳанд гирифт ва ҳатто аз мансаб барканор хоҳанд шуд. ҳамчунин хидматчиёни давлатӣ ҳақ надоранд дар хориҷи кишвар моликият ва ҳисоби бонкӣ дошта бошанд.